салом алейкум дӯстони азизам, иншалло ки ҳама шумо хуб ҳастед. ҳозир мо боз баромадем имрӯзам берун. ҳаво беҳад нағз аст. шаварам хонадан я ду рӯза отпуск баромадагиам. барои ҳамин мо вақте ки меёбем ай хона бекор шудана хел берун прогулка мебароем ва меравем. ягон кор дошта бошем ҳавайро буд када меоем. ҳозир акнун рафтестем бозор. бояд чака харем ай бозор, помидор, бодиринг ва ҳамун чизое ки барои шакароб мода дар кор аст. ҳамуное харида мебиёем ва хостам ки боз тавақ харам. гуфтам як бор бозорро бинам, агар ки бошад мехарам, набошад хай ҳеҷ гап не. дар ҳамин хел ягон тарелка да када мехӯрем. мо ки тавақ надорем, шакароби кардагиамонро да тарелка мекунем. бо мо бошед. мо метроқати меравем, барое ки мо да наздик аст бозор. 2 метро он тараф. зер метроқати мешинем берем. ҳозир омадем мо тарафи метро да Мадиевская. инҷа да бозор аст. ҳозир ай роҳ мегузарему меравем. мо аллакай ай бозор омадем. тезтарак рафта омадем. ман асосан барои ҳамин чакаву зелин рафтагӣ будем. ҳамин хел гуфтем задмон прогулка кунем берунда. боз аптекада як дучи дар кор буд. дору барои худама ва я харида омадем. баъдар омадем ай бозор. ҳамин хел чака харидем. чака ҳамин хаша 100 рубл харидем. ана ин зелинои нави хушрӯ, тозаи хушрӯ. ин ҳамин як гашничу як пиёзаш бошад 70 рубл. ай бозор харида омадем. баъд омадам ман дар аввак хамирама шуридам. ҳамин хел обичный фатир шуридам. фатири қатқат не, фатири кӯрак. ҳамин намудаша шуридам. ҳозир акнун местад камтар баъд тунук мекунам. хостам ки барои шумо нишон диҳам ман чӣ хел куротоб тайёр мекунам. бе тавақ я чӣ тайёр мекунам, ҳамаашро ман нишон медиҳам. ва боза бозора кофтем, тавақ наёфтем. ҳархел тарелкаҳои калон буд ва тавақ намефурӯхтам. агар кадоме ки донад тавақ да Москва да куҷо мефурӯшанд, ҳатман да комментария нависед. иншалло ки ман як бор дида мебарам, кани тавақ меёбам ё ин ки не. акун Тоҷикистон да ҳаст тавақҳо, не ки ҳеҷ кас ҳоли намебиёяд тарафҳои мо то омаданашона ягон тавақ агар ки ҳамин Москва ёбем мехарем. бо ман бошед дӯстони азизам, моро ҳамроҳӣ кунед. ҳозир акнун ман фатирама рост кардам. хел ба вилка мухбар задам. мегирам духовкада мемонам ки то ки пазад. ҳозир ман да инҷа салатама тайёр кардам. да коса гирифтам. аввал ман да коса мешӯрам фатвая шакароба. амин да чакая об мекунам. фатир ҳамаша меандозам. чизои даркоиша меандозам. баъд дар ҳамин тарелкаи калонда мегирам. чхел гуфтам ки тавақ надорем. ҳозир акнун ман шурӯъ мекунам. аллакай чхел дидед фатирро мухбар карда да духовка мондам. ҳозир тайёр мешавад. ҳозир акнун ман шурӯъ мекунам. ина фатири моям тайёр шуд. чхел мебинед фатир биад фатири хушрӯ омад. хел фатири ба маззааки хушрӯ омадагӣ аст. ҳозир акнун мегирам майда мекунам барои шакарова. ана хел ман фатира майда кардам барои шакарова. чхели мебинед. баъд дар ин косаи дигаш бошад хел чака гирифтам. чакаи об кардам. дар дарунаш диққат зелин андохтам. акнун ҳамин фатиро меандозаму баъд мешӯрам, меғавҷам.
вақте ғавҷида шудам, анамин талеркада михел мерезам. Баъд болоша зелин қатӣ ором медиҳам. Анам хел дӯстони азизам, шакарҳои моям тайёр шуд. Чӣ хеле мебинед? Беҳад шакаробӣ ба маззатов тестай. Ина михел ман ҳама вақте ки та вақт нестай хонада, ман ана михел шакаров тайёр мекунам талеркада. Вақте ки дар он квартира будем, хазайкаи мо якта талеркаи калон дошт, давай тайёр мекардем. Ҳоли иншаллоҳ ё ки ҳамохали талеркаи калон мегирам, ё ин ки ягон тавақ. Хай дӯстонам, боқӣ дар паноҳи Худо бошед.